об яке аз манбаъҳои асосии зиндагии башарият дар рӯи олам ба шумор рафта, аз ҷониби ҳукумати кишвар ва роҳбари олии мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон чандин ташаббусҳо ва пешниҳодот бобати истифодабарии оқилонаи об барои рушди устувор рӯи даст гирифта шуда, аз минбарҳои баланди ҷаҳонӣ дар мавриди ҳифзи ин муқаддасот маблағгузориҳо карда шудааст. мутаассифона дар аксар мавридҳо на ҳамаи сокинони сайёра аз ин захираҳои бои табиат сарфакорона ва марнок истифода менамоянд. чашмаи хуфа ки тибқи нақша беш аз 300 хоҷагии шаҳри хорӯғро бо оби ошомидани таъмин менамояд, солҳои охир бинобар ба сабаби аз таъмир набаромадан ва худсарона истифода шудани оби чашма аз ҷониби аксар сокинони шаҳр то нуқтаи охирин намерасад. кишвар Шамирӣ, раиси шаҳри Хорӯғ, бо сокинони маҳаллӣ зимни вохӯрӣ масъалаи таъминоти оби ошомиданиро ба миён гузошта иброз дошт, ки оби чашма набояд ба хотири оби полезӣ истифода шавад, зеро имрӯз бо зиёд гардидани аҳолии шаҳри Хорӯғ талабот нисбати оби ошомиданӣ ба маротиб зиёд гардида, ҳар як сокини шаҳр бояд дар хоҷагиҳояшон ба тарзи дуруст истифода ва захира намудани об аҳамияти аввалин дараҷа диҳад. қайд гардид, ки истифодаи дурусти оби ошомиданӣ аз як ҷиҳат агар ба фаровонии ин неъмати бебаҳо дар тамоми маҳаллаҳои шаҳри Хорӯғ равона шуда бошад, аз сӯи дигар ба таъмини оилаҳо бо оби нӯшокӣ мусоидат менамояд. дар ҷамоати шаҳраки Шириншӯр Шотимор 4 маҳал аз чашмаи Хуфак об мегиранд. ино маҳаллаҳои Ҳичордев, Марказӣ, Хуфак ва Сайфулло Абдулло мебошанд, ки зиёда аз 300 хоҷагӣ аз чашма об мегиранд ва имрӯзҳо танқисӣ дар чашмаи Хуфак об тариқи реҷа ба шаҳрвандон намерасад. сабаби асосии камчинии оби чашмаи Хуфак солҳои дароз таъмирро надидааст. раиси шаҳри Хорӯғ кишвар Шамирӣ бо роҳбарони корхонаи обтаъминкунӣ ва канализатсияи шаҳри Хорӯғ, маркази назорати давлатии санитарии эпидемиологӣ, дигар роҳбарони масъул ва сокинон бобати анҷом додани корҳои таъмирӣ дастуру супоришҳои мушаххас дода, аз ҳамагон даъват ба амал овард, ки бо истифода аз ҳашарҳои дастаҷамъона мушкилоти таъминкунии маҳаллаҳои шаҳри Хорӯғро ҳаллу фасл менамояд. қайд гардид, ки об бебаҳотарин сарвати дунё буда, аз ҳар як инсон тақозо карда мешавад, ки истифодаи оқилонаи захираҳои обиро бояд дуруст дарк намояд. зикр шуд, ки минбаъд хоҷагиҳое ки аз як ё зиёда манбаъҳои обӣ истифода мебаранд, дар доираи қонунҳои амалкунанда аз нуқтаи обтаъминкунии чашмаи Хуфак ҷудо карда мешаванд. мутаассифона ҳастанд шаҳрвандоне, ки оби чашмаро худсарона гирифта бе реҷа об мегиранд ва оби нӯшокиро ҳамчун оби полезӣ истифода мебаранд. бо супориши раиси шаҳри Хорӯғ ҳафтаи оянда рӯзҳои чоршанбе ва шанбе дар чашмаи Хуфак ҳашар мешавад ва аз тарафи иҷрои маҳаллии шаҳри Хорӯғ маблағҳои муайян ҷудо карда мешаванд ва гирдогирди чашма симтур кашида мешавад. сокинони маҳаллӣ дар робита бо дастуру супоришҳои шаҳрдорӣ андешаҳои худро низ дар самти беҳбудӣ ёфтани мушкилоти ҷойдошта манзур намуданд. маълум гардид, ки рӯзи шанбе дар ин мавзеъ ҳашари умумӣ ташкил карда шуда, дар марҳилаи аввал гирду атрофи чашма бо симтур маҳкам карда хоҳад шуд.